ҳамин пеш ҳамин Россия омадан, ҳамин занҳои тоҷик дар Тоҷикистон чӣ кор мекунанд? Хорошо ина майли Россия омадан, сартона хам кунед, хоҳарои азиз, кор кунед охи. Худтона наброен дар TikTok, дар Instagram, дар YouTube, дар фалон ҷо маймуну масхара накунед. Меброен дар батл, дар прямой эфир любой чайдаантон броя гав задан мегирен, ду одама дар поён мебинен, ҳайбаребале мекунанд, то шайтонои ҳастанд ку я паҷон ба пеш, шеринар ба пеш ва ё я русиёҳанд, бовар кунед. Оё дидаву дониста шуморо дар дрини алов партфитесиянд. Пага я ҳодиса болои сари шумо биёя ку ягон таяваё ба доди шумо намерасанд. Бо меран я апаи дига меван бо ваяш ҳала мекунанд. Я ҳама фарзандои шайтонан у одамо. Пул мезананд ку шумо масти пули ваё шудагиен, фаҳмидӣ? Нахост зани тоҷик дар пахши мустақим барои хоратои бачагӣ кариста. Намега ки бехай ман дар ҳамин байни пом чӣ дорум надорум, инча фикр намекунам, нагла биромада ман фалонот мекунам, фалон. Ин бача чӣ хеле ки ахорат мекунам, хеле ахорат. Ман мардумам, ахоратои авай намедонам, гапои вай мегуфтагира. Ай бае, ба хотири Аллоҳ худтона эҳтиром кунед. Ба хотири Аллоҳ вақте сатр карден, сатра эҳтиром кунед, одоби исломиро ба ҷо биёред. Мардуме ки дар комментариҳо ҳаст, ин мардуме ки че фиреби сатри ву духтарое ки дар сатр бастагиану меброянд, дастшона туф мекунанд, ҳам туфкунӣ омӯхтаанд ваё ку фиреби ваёро нахӯред. Фиреби бачаҳои риштдоре ки шиштагиан ҳалҳала мекунанд шуморо ки и хелиу хели ё ки ақоратои бемаъна мекунанд, хели умуман боваршон накунед. Фақат дуо кунед ки Аллоҳи нозанин ҳидоятшон кунад. Агар ки лоиқи ҳидоят бошад, агар лоиқи ҳидоят набошад, хоки замин кунашон несту нобуд шаванд раванд. шумо маргам агар фаромӯш кардед, ҳамун хе дар вақти батл шиштагӣ ҳам хеле ақорат дори, лақлақ дори, ҷақҷақ дори ки як Азроил ба суроғи ҷон мебиё, ҳамун лаҳза ҷон метӣ. Чӣ кор мекунӣ? Мусулмон мемирӣ? ҳамин дунё мусулмон рафтан орзу мекунӣ бо ту ба ҳамин аҳволот? бо касофат тура маҷбурем ки як гуроб созем, тура бо маҷбурем мурдата Тоҷикистон роҳӣ кунем. бо ҳамин одамое ки ин рӯз ҳақоратшон мекунӣ, ҳамино ба додут мерасанд, ҳамино бо инсоф мекунанд. у одамое ки дар поён шиштагианд ку ягон тиваё дар ягон маргу мурда бо парвору ҳам надоранд. мурдӣ мега хаята буд кам шуд рафт, тамом. вақте ғарибӣ омаде, ман ҳо мефаҳмам зиндагитон вазбина. омаден ғарибӣ, сарактона хам кунед, кор кунед, ай паи рӯз хурӯзитон шавед. вай чия 24 соат гав задесен, гав задесен, гав задесен. Аллоҳ ҳидоятон кунад. ман ҳайрони як чизам ки ҳамин шумо падару модартон хеши табор волидайн ахир исусу ҳамин дорен ё бародар, и хели шанс дига да ту намеғалта. $850 да орзуи ки дар дилат дори баровардаш мекунӣ. сафар ба хонаи Аллоҳ ҳамагӣ бо нархи $850. дар ҳами $850 билети як тараф дохил меша. бародарои азиз, фақат билети аями Москва то ҷиддара. охи ҳисобе ки бепул 14 рӯз дар маконҳои муқаддас ҳаҷ мекунӣ, тамоми ҷойҳои муқаддаса зиёрат мекунӣ, тамошо мекунӣ, мегардӣ. ин беҳтарин шансе барои одамое ки номшон дар ҳамун списка буромадагия ё ки одамое ки мисол меран ба ҳазр ҳаҷ мекунанд, авз билети Ташкент, прямои Ташкент мегиранд, арзон меғалташон, ҳамагӣ $1000 ам намеғалташона, мебиёнд ва ҷо маконшона мерасанд. дар ин пул билети як тараф дохил мешавад. ин рақамҳои телефон дар ин имиҷа мондагиай ва маълумоти пуррарам дар дарини ин картинка нависондагиай ҳамаш. як бори дига бародаро барои пурра маълумот гирифтанатон дар ҳамин рақамҳои телефон занг мезанен ва аз номи Исмоили Тоҷик гап мезанен. иншааллоҳ як сумка, як эҳром ки нархиш 3000 рубл меиста ва 5 литр оби замзам, як тасбеҳ, як ҷойнамоз дар дохили ҳамин пул бо дохил мешавад. мо гӯем ки айноми мо касе гап мезана тӯҳфа мегира ҳамин чиза. ҳадаҳак додарҷон, апаҷон, акаҷон, ҳадаҳак.